1 миллион сомон мақсади ман ки ҷамъ кунем бо дастгирии шумо барои мардуми аз офати табиӣ сел зарардидагода. дӯсто илтимос хоҳиш мекунем бетараф набошен, навора дастгирӣ кунен, санггузорӣ кунен, барои мардуми худморо каристем. имрӯз ҳамун рӯзае ки мо бояд ҳамакаса аз як гирибон сар борем. дӯсто илтимос хоҳиш мекунем дастгирӣ кунем ва ба дастгирии шумо як рӯза мо 100 000 сомон шукронаи Аллоҳи меҳрубон ҷамъоварӣ кардем. дӯсто ҳама соҳибкорое ки меран мардума хабар мегиранд ки мардуме ки аз офати табиӣ сел зарар дидаганд, ҳамаи шумодан раҳмат. блогерҳо як хелша дестам рафтестен дастгирӣ кардем, бетараф нестен, шумодан ҳазор раҳмат. дӯсто асос ҳамин рӯз бояд мо бетараф набошем, ҳама вақт бояд ҳамхе сарҷамъ бошем. мо барои мардуми худморо каристем, барои ватани худморо каристем. дӯсто илтимостон мекунем, хоҳиштон мекунем, як кор кунем, ҳамин бора 1 миллион сомон ҷамъоварӣ кунем, барои мардуми худморо мекунем. боқӣ дар амони Аллоҳ бошен, навора дастгирӣ кунен. ҳамата хос ба хотири Аллоҳ дӯст медорам. وطن گفتم با یادم سرزمینی کوسارامد. وطن گفتم با یادم مادری شب زنده دارم.